ассалому алайкум бародарон ва тамошобинони гиромӣ. Дар дарси гузашта мо бо намуди сарлавҳо шинос шуда будем. Хуб ин дарсро ман мехоҳам бахшам ба рӯйхатҳо ва атрибутҳо. хуб рӯйхатҳо чӣ гуна мешаванд ва атрибутҳо чӣ гуна мешаванд дар забони HTML. рӯйхатҳо дар забони HTML се хел мешаванд: рӯйхатҳои ба тартиб овардашуда, рӯйхатҳои бетартиб ва рӯйхатҳои муайянкунӣ. рӯйхати ба тартиб гуфта чунин намуди рӯйхатро меноманд, ки дар сараввалаш бо 1 2 3 рақамгузорӣ карда шудааст. ва рӯйхати бетартибро бошад чунин намуди рӯйхат мегӯянд, ки танҳо як нишона гузошта шудааст, халос. ва рӯйхати муайянкунӣ, яъне ин ки маълумотнома дар бораи маълумотнома, мисол ман Юнусов Шаҳриёр соли амин дар деҳаи амин ноҳияи амин таваллуд шудаам ва бод ба монанди ҳамин як намуди дигар рӯйхати муайянкунӣ. ва атрибутҳо. Атрибут гуфта чия мефаҳмонанд? Атрибутҳо асосан истифода мешаванд дар забонҳои CSS, JavaScript ва худи HTML. атрибутҳо барои бо намуди type, атрибуте ки дар забони HTML истифода бурда мешавад, намуди typeро мегирад, ки яъне type худаш намуд бо забони тоҷикӣ тарҷумаш кунем намуд мешавад ва барои рӯйхатҳо хизмат мерасонад. чихеле ки дар ин ҷо дида мешавад, значок нишонае ки ба рӯйхати бетартиб гузошта шудааст, намудаш гирдашакл мебошад ва бо ёрии атрибут мо вайро ба намуди чоркунҷа яъне квадрат гардондем ва атрибуте ки ва рӯйхати ба тартибе ки дар боло бо 1 2 3 нишонагузорӣ карда шудааст, бо ёрии атрибут мо вайро бо ABSD гардондем. хуб бародарои азизам, ин ду намударо бо ёрии атрибут тағйир дода мешавад. хуб бед мегузарем ҳамин чие ябуд дар амалия мефаҳмем ки чӣ гуна сохта мешавад. аввал мегузарем аввал сохта шудае ки рӯйхат ва атрибутҳо, ин бо ёрии H1 хати H1 рӯйхатҳо ва атрибутҳо, рӯйхатҳо ва атрибутҳо сохранид карда мебинем. ина отдельно. хуб манам мегузарем браузер, обновиташ мекунем. ина рӯйхатҳо ва атрибутҳо чоп шуд. боз дар ин ҷо ҳай ки рӯйхати ба тартиб, яъне рӯйхати ба тартиба месозем. барои хотири рӯйхати ба тартиб сохтан дар кора, рӯйхати ба тартиб 1 2 3 4 рӯйхат мегирем. 4 хати рӯйхати ба тартиба менависем. рӯйхати ба тартиб, рӯйхати ба тартиб бо ёрии теги all навишта мешавад, сохта мешавад. all дар дохили all li. мисол рӯйхати 1, рӯйхати 1 3 4 рӯйхати 4 3 2 сохранид карда мебинем браузерро. рӯйхати ба тартиб сохта шуд бо ҳастае ки рӯйхати бетартиб. мана ин рӯйхати ба тартиб месозем. рӯйхати бетартиба бо ёрии UL, бо ёрии теги UL ли. рӯйхати 1 2 3 4 сохранид карда мебинем дар браузер. обновид. мана рӯйхати бетартиб сохта шуд. просто инҷа навистан дар кор рӯйхати бетартиб. рӯйхати бетартиб. рӯйхати бетартиб боз ҳаст ки рӯйхати муайянкунӣ. хуб рӯйхати муайянкуниро мебинем чӣ хел сохта мешавад.
рӯйхати муайянкунӣ бо ёрии тегҳои DL, DT, DD сохта мешавад. Ябо H нависем H4 рӯйхати муайянкунӣ бо ёрии DT, DL сохта мешавад. Мана DT, DL, DT мисол менависам ки маълумот нома DD хати дар бораи маълумот нома менависем DD. мана сохранид карда мебинем ки чӣ гуна чоп мешавад. хуб навед мана рӯйхати муайянкунӣ маълумот як бор дига ҳамина чоп мекунем. бояд тедия DT як тедия тағйир рӯйхат эълон мекунем. DT мисол як рӯзи мана намхеб буд як рӯз будааст. баъди як рӯз мана копировать кардам мемонам як рӯз мегирем ки DD ставид. мана навид карда мебинем. мана рӯйхати муайянкуниам сохтем. боз ҳаст ки атрибутҳо мегирем. атрибутҳоро яъне маъни нишонаҳое ки дар пеш аз рӯйхатҳо гузоштаем инҳоро тағйир медиҳем ба намуди чоркунча шакл ва ҳарфҳои лотинӣ мегирем. я тегия мисол ман ҳамин рӯйхатҳоро копировать карда мемонам. шумо метавонед худтон нависед. хуб барои хотири атрибут будан H4 қати атрибутҳо барои хотири атрибутро атрибутро дар куҷо менависам? атрибутро дар дохили мании қавс менависам, яъне нохуне ки пӯшида шудааст дар дохили ами. барои хотири ба JavaScript ё HTML кор кардан ID мемона асосан. ID ё ин ки класс мемона барои хотири дар CSS ва JavaScript кор кардан. аколи мо танҳо дар HTML кор мекунем. намуди type-ро мегирад. type ин рӯйхати ба тартиб оварда шуда ки бошад баробари дар дохили нохунакҳо менависем. дар дохили нохунак мисол менависем ки ҳозир бояд намуди ABSD гирад. мана А менависем. сохранид карда браузера мебинем. ин тарафаш будам. мана намуди А-ро гирифти А-и калома барои хотири А-и хурд кардан бо ҳамина хурд мекунем. мана А сохранем. мана ҳамаш ABS хурд шуд. дуюмаш манина намуда ба намуди чоркунҷа шакл гардондан дар корай. барои хотири ин мо қисми рӯйхати бетартиб омада дар намуди бетартиб тайпашро type баробари skew интихоб кардам дар кор. мана сохранид карда мебинем. мана ба намуди чоркунҷа шакл иваз шуд. хуб инҷанда бо илова кардан мумкин аст ки мисол ҳамин рӯйхати мо аз
حالا امروز رویخط به ترتیب آورده شدیم ما 1 2 3 4 سر شدگی ما میتوانیم این رو انتخاب کنیم که از 4 5 6 7 8 گفته اعلان شود یا برای 1 نه از 4 5 6 7 8 گفته اعلان شود. من مثال بالا میبینیم تایپش انتخاب میکنیم. تایپ باش به درآمده نه تایپش به نه استارتش به میدرویم اینا استارت میبخشید استارت برابری از 5 مثال از استارت برابری از 5 سر کند سخرانید ببینید من 5 6 7 8 خیلی خیالات ها میشد که از 5 6 7 8 یا که از 10 20 30 40 بالا سر کنیم. مثال من 50 مونه 50 تا 54 میبراید من 50 50 52 53 54. خب برادرای عزیز این بود درس سوم من در زبان‌های جاوا اسکریپت در زبان HTML و CSS درباره رویخط‌ها و اتریبوت‌ها. خیر تا درس‌های آینده.